салом дӯстон, дар майдони футбол рӯйдодҳои ғайричашмдош рӯй медиҳанд ва ҳар як даста кӯшиш мекунад ки беҳтарин бозии худро нишон диҳад. Дар даври аввали марҳилаи гурӯҳии Евро мо шоҳиди бозии таъсирбахши Руминия шудем ки бар Украина бо ҳисоби 3-0 ғалабаи калон ба даст овард. Бо вуҷуди талошҳои украиниҳо дар ин бозӣ хатоҳои дарвозабон Андрей Лунин ҳалкунанда шуданд. Украина муборизаро идома медиҳад, аммо онҳо бояд як силсилаи антирекордро бидуни варақҳои тоза паси сар кунанд. Дар бозии дигар Белгия ғайричашмдош аз Словакия бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд. Дуварон ду голи задаи Лукакуро ба далели офсайд ва бо даст бозӣ кардани Опенда бекор карданд. Ин аввалин шикасти Тадеско дар сарварии тими Белгия аст ва мухлисон дар ҳайрат монданд. Ниҳоят Франция ба туфайли автоголи Вебер бар Австрия бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард. Нигоҳ накарда ба ғалаба Фаронса капитани худ Мбапперо аз даст дод. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим имрӯз мо гап мезанем. Агар ин видео 1000 лайк гирад, видеои навбатӣ дар рав мебарояд. дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Евро 2024 дар ҷӯшу хуруш аст. Моро рақобатҳои беҳтарин мунтахабҳо интизор аст. Дебютанти Евро Гурҷистон қувваи худро бо Туркия месанҷад. Португалия аз Чехия экзамен мегирад. Хорватҳо баъди мағлубияти шармандавор аз Испания рақобат мебанданд бо Албания. Олмонро вохӯрӣ бо венгерҳо интизор аст. Аҷоиб, чӣ гуна сенсатсияҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯша канори дунё, вале аз ам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи Бозии дар комментарияи ин видео. ҳодисаи ғайричашмдош ва ногувор ҳангоми бозӣ бо Австрия дар Евро 2024 рух дод ки ҳамлагари ситорашинос Мбаппе ҷароҳати вазнин гирифт. Дар поёни қисми дуввум дар бозии дастаи мунтахаби Фаронса ва Австрия, Мбаппе пас аз кӯшиши задани гол аз паси Гризман ба китфи рақибаш Кевин Данзо бемуваффақият рӯи худ зад. Дар натиҷаи гуфти гапҳо садама, Мбаппе бинии худро шикаст ва маҷбур шуд ки майдонро таҳти назорати кормандони тиббӣ тарк кунад. Бо вуҷуди ин, бо як иқдоми аҷиб Мбаппе бе иҷозати довар барои идомаи бозӣ ба майдон баргашт. Барои ин вайрон кардани қоидаҳои бозии футбол ба ӯ корти зард нишон дода шуд ва ҳамлагаро Оливер Жиру иваз кард. Пас аз бозӣ маълум шуд ки Мбаппе ҷарроҳиро талаб намекунад ва ӯ рӯзҳои наздик тавбат мегирад. Федератсияи футболи Фаронса тасдиқ кард ки барои Мбаппе ниқоби махсуси муҳофизатӣ сохта мешавад то ӯ пас аз шифои комил ба майдон баргардад. Ин ҳодиса ба мо хотиррасон мекунад ки варзиш ҳамеша хатар дорад ва ҳатто варзишгарони бо истеъдод ва бо таҷриба баъзан маҷбур мешаванд ки бо ҷароҳат мубориза баранд. Умедворем ки Мбаппе ба зудӣ сиҳат мешавад ва дар ҳолати беҳтар ба майдон бармегардад то мухлисонро бо истеъдод ва маҳорати беназири худ ба ҳайрат оварад. собиқ бозингари Реал Мадрид ки чанд мавсими ахир дар сафи МЮ меҳнат мекард, метавонад ин тобистон ба МЛС равад. Чунин хабарҳо атрофи бозингари фаронсавӣ ва чанд карат ғолиби Лигаи Чемпионҳо Рафаэл Варан навакак пайдо шуданд. Пайдо шудани чунин хабарҳо дар авҷи корҳои равзанаи тобистонаи трансфери худ аломати равшании он аст ки Варан метавонад дақиқан ба он тарафи уқёнус раҳсипор шавад. Баъди мавсими навоқадар муваффақона бо Юнайтед, албатта Варан ҳам ба мисоли дигар собиқадорон ба истироҳат ниёз дорад. Дар ватани футбол дар мушкилтарин лигаи дунё, агар барои Варан рақобатҳо аслан мушкил паси сар шуданд, вале дар чемпионати футболи амрикоиён аниқ барояш кор осон мешавад. ҳамчунин хабарҳо оиди пайвастани Варан ба дастаи Роналдо дар Арабистони Саудиям зиёданд. Мумкин Варани фаронсавӣ назди собиқ ҳамдастааш ба Лигаи Саудиём равад. Варан мавсими қаблӣ дар сафи Юнайтед 27 маротиба ба майдон омада, як гол низ ба самар расонидааст. Баромади номуваффақи дастаи Тенхак боиси он гардид ки Варан ҳам аз Олд Траффорд бо таби хира берун шавад. Аслан ин бозингари 31 сола ки дар бозор 31 миллион евро арзиш дорад, бо анҷоми мавсим сафи Юнайтедро тарк мекунад. Ба сафи Юнайтед бошад, тобистони соли 2021 аз Реал Мадрид бо арзиши 40 миллион евро гузариш намуда, ба фикрам то ҳол аз ҳамон қарори баровардааш пушаймонӣ дорад. Вале дастаи навбатии Варан агар аз Лигаи Саудиён ё назди амрикоиёнам бошад, барояш ҳеҷ пушаймонӣ нахоҳад овард.
ҷанҷоли дохили дастави дар Боруссия Дормунд бошад ба он расон ки дар сафи замбурӯҳо ҳам сармураббӣ иваз шуда ҳам Матс Хумелс аз Сигнал Идуна Парк меравад. Вале дормундиҳо бошанд даррав эълон намуданд ки сармураббии нави ин тим сар аз мавсими нав Нури Шаҳин хоҳад буд. Ин нафар ҳам аз сар миёнаи мавсими қаблӣ чунъиовари Эдин Терзиш кор мекард. Шоҳин ҳамчунин собиқ бозингари Боруссия буда ҳамагӣ 35 сол дорад. Такя ба нафари худӣ албатта ки метавонад самаровар бошад, зеро дар мисоли Терзиш мо дидем ки чӣ гуна даста тавонист нахустин маротиба дар 12 сол то ба финали Лигаи Чемпионҳо бирасад. Нури Шаҳин аслан собиқ бозингари Боруссияи Дормунд буда аз соли 2001 дар системаи ин даста буд. Ӯ то соли 2011 дар сафи замбурҳо баромад мекард ва маротибаи дуюм дар Боруссия солҳои 2014-2018 баромад мекард. Зимистони соли 2024 бошад баъди тарк кардани Анталияспори туркӣ чун футболбози касбӣ ӯ дар баробари Свен Бендер шомили истоди Эдин Терзиш гардид. Ҳатто ҳамон хабарҳо оиди таъин шудани ӯ ба ҳайси сармураббигӣ бар ивази Терзиш бошад пештар ҳам зиёд буданд. Тибқи нақшаҳо Терзиш бояд ба вазифаи директори варзишӣ таъин мешуд, вале чӣ тавре дидем ҷанҷолҳои Терзиш бо Хумелс ба оне расонд ки Нури Шаҳин барвақтарак вазифаи пурмасъулиятро соҳиб шуд. Хабари охирини трансфери албатта ки атрофи нақшаҳои бозории Реал чарх мезанад. Ин навбат расонаҳо аз он мегӯянд ки дастаи Дон Карло варианти қуллаи пурқувваткунии хатти дифоъро пайдо кардааст. Баъди он ки хабарҳо атрофи рафтани Начо ҳам зиёд шуданд, Реал Мадрид даррав ба ояндабинӣ гузашт ва кори хуб ҳам мекунад ки ҳамеша фикри пурқувваткунии мавқеъҳои заруриро сари вақт анҷом медиҳад. Кристиан Ромеро аз Тоттенхем аз рӯи фарзияи Реал бозингари даркории хатти дифоъ буда, мадридиён аллакай дар мавриди ин бозингар бо намояндагони Тоттенхем ба алоқа баромаданд. Дифоъгари марказии 26 сола аз кишвари Аргентина аслан дар бозор 60 миллион евро арзиш дорад. Ӯ мавсими қаблӣ дар Премер-лигаи Англия 33 бозӣ гузаронда, ҳамчунин 5 гол ба сама расонидааст. Ба Тоттенхем бошад Ромеро нахуст моҳи август соли 2021 ба иҷора аз Аталанта бар ивази 17 миллион евро омад ва баъди як сол бар ивази 52 миллион евро харидорӣ карда шуд. Бозингари аргентинӣ аллакай бо сатҳи бозиаш дар Премер-лигаи Англия нишон дод ки воқеан ҳам арзишманду бозингари даркорӣ ҳатто дар сатҳи Реал Мадрид аст. Ҳамчунин сину соли ҷавонаш ҳам як омили дигари мусбӣ баҳри фоиданок буданаш дар дастаи ҷавони мадридиён аст. Ба ҳамин тамом бояд дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз зиёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.